فوجیای شبی گذشته در یکاترینبورگ به عمل آمده آتشی مدҳиш ҷони یک کودک خردسالро از оилаи зодагони тоҷикистон гирифт. сӯхтор дар хонаи истиқоматии зодагони тоҷикистон ки ба оилаи зиндагӣ мекард сар задааст. падари 36 солаи хонавода мехост бо писари наврасаш мустақилона оташро хомӯш кунад, аммо натавонист. сӯхторнишонҳоро шоҳидони ҳодиса даъват карданд. дар натиҷа падар ва писари калонӣ тавонистанд аз хонаи сӯхта берун раванд, аммо кӯдаки хурдӣ писари 6 сола натавонист ва ҷасади ӯро сӯхта берун оварданд. вазорати корҳои дохили шаҳр дод ки то ҳол ба модари писари фавтида дар бораи ин ҳодиса хабар надодаанд. вай барои нигоҳубини хешовандони бемораш ба Тоҷикистон рафтааст. ҳамчунин сардори хадамоти матбуотии Сарраёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Свердловск Валерий Горелих шаҳр дод ки ин оила дар шӯъбаҳои кор бо ноболиғон ба қайд гирифта нашудааст. ба иттилои манбаъ мутахассисон аллакай корашонро дар ҷои ҳодиса анҷом доданд ва феълан муфаттишон аз рӯи ин қазия кор бурда истоданд. гуфта мешавад ҳоло се фарзияи рӯйдод баррасӣ карда мешаванд. расиши ноқилҳои барқӣ, аз ҳад зиёд гарм шудани печ дар ванна ё муносибати беэҳтиётии таҷҳизоти печҳо.